салому алейкум ба он нафароне ки ҳамин видеоро тамошо карда истодаед ва ба нафароне ки дар соҳаи барномасозӣ шавқу ҳавас доранд. Видеои имрӯзаи ман дар бораи alert диалога, яъне alert диалог гуфта чия мефаҳмонанд? Як оинае ки мисол вақте баромадани приложениҳо кушода мешавад, ана ба монанди приложени alert диалог, мана якта кнопка ҳай пашш мекунем, уже кнопкаи ҳа дорад, не дорад. Ҳаро пахш кунем барнома мебарад, неро пахш кунем мана меистад. Дар инҷа навистагии оинаи alert диалог баромад. Барои аз барнома баромадан тугмачаи ҳаро интихоб кунед. Мана тугмачаи ҳаро интихоб кунем, агар аз барнома мебарояд. Дар ин видео ман нишон медиҳам ки ҳамин чия чӣ хел созем. Мисол бисёр приложениҳоро агар бинед, дар як тарафи болош, мана ин тарафи болош ягон значоки exit мана ба монанди мана ин значок, агар пашш кунем мана хел оина мебарад ё ки вообще аз приложени баромада мебарад. ҳамин чира аллакай ҳамин оинае ки ҳозир пайдо шудагӣ ҳаст, ина alert диалог мегӯянд. Тугмаи ҳаро пахш кунем, аллакай аз барнома мебарад. На танҳои alert диалог дар барои баромадан аз приложени, барои бисёр чиё истифода мебаранд. Худо хоҳад дар дарсҳои оянда, дар видеоҳои оянда бо ман нишон медиҳам ки чӣ хел барои дигар вазифаҳо иҷро кунем. Ин оли аз соддатаринаш сар кардем. Аввал инеша якбор фаҳмем барои чӣ хел сохта мешавад, дигараш бо месозем. Барои хотири ин Android Studio мекушоем create new project, empty activity, next. Хай мисол номаша номи дилхоҳ менависем. Мисол ман alert dialog ман аллакай сохтагӣ метавонад 02 мекунам. Хай инҷа package name-ш бояд фаҳмед, save location адресша бояд донед, language забони Java қатӣ, забони Kotlin ам қатӣ. Мумкин дар дарсҳои оянда ягон видео кунам. Finish пахш мекунем. ҳозир камтар баъд тайёр мешавад. Мана камтар загрузка мешавад. мана чӣ хеле дида истодед программа ба пуррагӣ загрузка шуд. хуб, дар инҷа месозем якта кнопка. Кнопка button чорта просто менависем кнопкаи баромад. Баромад ID мемонем. ID ҳатман мондан дар кор аст. btn exit тамом. қисми XML-аш амиқа кор дорад. мегузарем қисми Java-аш. дар қисми Java-аш аввал кнопкаро добавид мекунем. So rewrite кнопка button btn exit. Ёкин ман ин кнопкая номаша ном ID қати як хел навистам. Шарт нест як хел навистан. Метавонед дилхоҳ номо нависед. Инҷа дилхоҳ, инҷа дилхоҳ. Не ки вақте дар дарун on create менависем бояд мани ID-ро ҳатман донем. Ёкин барои кнопкаро добавид кардам. btn exit мани номи боло. Номи болои ман инҷа менависем. btn exit баробари find view by ID. Find view by ID. Анаки инҷанда r.id. ҳатман ани ID нависан дар инҷа ниёз дорем ки find view by ID. Find уже кофтан мешавад, view короче view намоиш додан, ID худаш мани ID гуфтадай. мани ID нависанам дар кор. btn нависа худаш мебарад btn exit. нақта вергул поинанда. Поинанда ки менависем мо ҳангоми клик шудани ами кнопка нигоҳ кунед. мани кнопкаи ман хе пахш кунем, агар мани оина мебарад. ами пахш кардан клик мегӯянд. пахш кунем агар клик шуд ами мана пахш кардам уже клик пахш кардан. ҳамин чӣ мо гуфтан дар кор ҳангоми пахш кардан чӣ шавад гуфтан дар кор. мана менависам ки btn
exit кадом кнопка, яъне btn exit точка set on click listener мана худаш баромад. Enter пахш мекунем, уже қабулаш мекунад. Инҷанда new view кунед, худаш view точка on click listener мебурад. Enter пахш кунед, ба таб рафтам ки худаш месозад пабликаша. Дар дохили ин месозем аввал alert dialog. Alert dialog месозем, не alert dialog вазифаша муайян мекунем дар дохили ҳамин, дар дохили ҳамин барнома alert dialog кадом ҳангоми пахш кардани btn exit кадом вазифаро бояд иҷро кунад. Мана менависем alert dialog точка builder, мана builder бо барг хурд builder. ин метавонед ҷои builder хурд ба дилхоҳ ном нависед. Ман мисолам то builder хурдаш нависам одам new alert dialog точка builder. Мани дохили инанда кадом activity мепурсем, кадом файли ҷаванда. Оли мо файли main activity инда қарор дорем. инҷа main activity менависем. main activity куҷо мегӯяд, куҷо гуфта мепурсад точка zis, яъне ҳамин ҷо, дар ҳамин файли Java, яъне дар ҳамин программа мо метавонем барои дилхоҳ activity интихобаш кунем. Мисол дар як программа бисёр активитиҳо мешавад, ки ҳоли дар ҳамин барнома танҳо дар ҳамин activity main activity ки файли Javаш main activity аст, дар ҳамин истифода мебарем барои ҳамон main activity точка zis, яъне дар ҳамин activity гуфтагӣ. Мана enter. поёнанда title-ш менависем. Title гуфта чия мегӯянд? Title худаш уже ном мешавад. Мана ин пахш намагар title, ман инҷа title мегӯям. Баромад навистагӣ ку уже номи alert dialog мо баромад шудагӣ. Номи худи alert dialog баромад. ҳоли ҳамин баромадаш менависем. мани builder боло менависем. builder точка set title. Title аллакай переводаш кунем, ном мешавад. Мо менависем ки баромад. Мана баромад. баъд аз ин мани қисмеш месоли мозӣ барои аз барнома баромадан тугмачаи ҳарро интихоб кунед. барои хотири ин хосияти set message истифода мебарем. set message худаш аллакай кадом sms бояд, message худаш перевода кунем sms мешавад. аллакай мани чия мегӯям? мо метавонем ба ҷои дилхоҳ чия нависем. ман будам builder точка set message. инҷанда мешавад ки барои барнома баромадан тугмачаи ҳарро интихоб кунед. нависед тугмачаи ҳарро интихоб кунед. мана ам хел ки шуд. пас аз ин мегузарем ба иконкааш, яъне мани иконка чихелек дисоде иконкаи power. ҳар сурат гӯем. барои хотири аввал месозем ҳамин сурат дахили Android Studio. барои хотири сурата сохтан res медиҳем drivable new vector asset. мани тугмачи clip art пахш мекунем. аллакай мебурад айконае ки дар худи барномаи Android Studio ҳаянд. инҷанда менависем вай тугма номаш power аст. power худаш мебурад. мана setting power setting. инҷа номаша дилхоҳ ном метавонед нависед. ман icon power менависам мемонад. мана бисёр хоҳед рангша иваз мекунед. барои ман фарқ надорад. хай finish. баъд мегирем set icon builder точка set icon. адресе ки мани icon power ҳай, ҳамин адреси таинҷ просто нависдан дар кор r точка id не icon, просто drivable.
Drivable просто این кнопка در داخل پاپکای drivable که ما اینجا drivable نوشتیم r یعنی resource بعد resource r معنی res داره res پاپکای drivable من پاپکای drivable بعد از این точка icon power من اینجا دیدم خیلی دیسپلی هم خیلی res یعنی r drivable پاپکای drivable icon power من icon power просто адресش می‌نویسیم در کجا جایگاه شده است همین. خب بعد از این ما می‌سازیم من این دو تا کنوپکای ها و نه بعد هنگام پخش کردن تگمه نه مثال برنامه تو استاد просто من این alert dialog закрыт شود تگمه هر پخش کنیم از برنامه بروید من این دو تا تگمه می‌سازیم اوزه من اینجا نوشتم در کاری که اول تگمه ها می‌سازیم builder точка set positive button حالا من میفهمم چی گفته گفت پوزیتیو الکه خودش پوزیتیو زبان تاجیکی перевод کنیم چه گم مثبت میشد یعنی طرف پلوسش ها گفته گفت پوزیتیو مثبت نگاتیو الکه منفی میشد значит set positive button یعنی تگمه ها این تگمه پوزیتیو ها یعنی منفی گفته گفت میگن داخلی بیان می‌نویسیم просто من این تکست شد ویرگول اینجا می‌نویسیم که set positive button شد new dialog interface یعنی که dialog interface set on click listener این چی گفتنی گفت یعنی که هنگامی همین دیالوگ در داخلی هنگامی که دیالوگ اینترفیس آن کلیک لیستنر تگمه ها آن کلیک شود اگر ثانی ما در اینجا می‌نویسیم که هنگامی ها پخش شدن چی کار کردن در کارای هنگامی ها تگمه ها پخش شدن پروسو از برنامه بروید یعنی من این oyna main activity закрыт شود برای خاطر این می‌نویسیم که main activity یعنی کدام oyna در کار هم می‌نویسیم main activity точка this نقطه finish یعنی finish تمام ای برنامه تو بروید دیگه تگمه ها تمام می‌گذاریم تگمه نش بعد یعنی نگاتیو بعد builder точка set pozitiv نیک set نگاتیو می‌نویسیم با نگاتیو باتن می‌نویسیم تگمه‌شا نه ورکل new dialog interface بودم new dialog interface on click یعنی که تگمه نه کلیک شود اگر با چی کدام کار اجرا شود dialog interface من این oyna را الکه oyna دیالوگ میگم اینترفیس دیالوگ نه را پخش نمیگه просто خود همین закрыт شود دیالوگ اینترفیس просто نقطه cancel تمام دیگه یگان وای ندارد که در پایان آخران منی oyna رو خودش میسازیم ولی ما فقط نویسیم که در داخل منی oyna alert دیالوگ در داخل منی oyna چی کارا شود مثال نویسیم که یا تا اول برآمدش نویسیم تگمه من این متنش برای برآمدن از برنامه با صورتش موندیم تگمه هن ساختیم اگر هم تو پروگرام را запустить کنیم کنوپکای پخش کنیم просто من این oyna کشوده نمیشه ما اینا ساختن در کار من اینجا نقطه ویرگول میمونه پایاننده просто می‌نویسیم alert dialog بازم alert dialog برابر builder من این بالا چیه نوشته که من اینجا همونو می‌نویسیم builder точка create یعنی اونجا الکه ساخته شد چو به اینجا builder نوشتیم این معنی برای خاطر که ما داخلی این کار کردیم اگر جای این به دیگر نام نویسید این معلوماتی در اینجا داخل کردیم نمیگیرد همین چیزا را پایاننده alert
dialog.show яъне ки нишонте гуфтагига тамом анамиқа кор дорад. Запустит карда мебинем ки барнома чӣ хел кушода мешавад. Агар хато нанависта бошем, бояд 100% кор кунад. Мана старт пахш мекунем. Install. Мана барнома кушода шуд. Тугмаи баромад. Мана қисми барнома навистагӣ мо тугма. Мана ки мебинем кор мекунад ё не. Мани оина кушода шуд, яъне мани қисми барнома кор кард, оинаи сохт. Дига инош кор кардан, яъне ҳамаи маълумоти дохил кардаги мо ҳаст. Тугмаи не пахш кунем, бояд мани диалог интерфейс cancel яъне закрит шавад. Не. Мана чӣ хеле дида инаш кор кард. Ман инаш мебинем бо ҳангоми пахш кардани тугмаи ҳа main activity finish яъне кораш тамом шавад, аз барнома бирояд. Мана чӣ хеле бисоед барнома кор кард. Мана баромад. Не. Хуб бародарон, мана ин буд видеои имрӯзаи ман дар бораи alert dialog, яъне содда карда фаҳмондагӣ будам. Худо хоҳад рӯзои наздик бо ягон видеои дигар дар бораи ягон қисми дигар месозам.